духтаракое ки қимат харида буден хафа нашавен. Борои зара ҳози аксия дафтидага якта дутаи мондага успет кунен нигоҳ кунен. Ина мино 100 сомон шудага бовар мекунен. Ира бинен хучха хушручан. Ишам 100 сомон, ишам 100 сомон яктаи дутаи мондага расчетотона бигирен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза. Манаи киртаи фасонам 100 сомон. Тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазин. Ряди магазинои шаги духтаро гулчамайдара бинен. Паплинакои оригинала бинен чха хушруван. Ҳаминошам 100 сомон. Бовар кунен беҳад фасонакан 100 сомон. Марҳамат биёен бинен харидорӣ кунен. Ана баъд нигоҳ кунен. Ина мино 400 сма киртаи тенсили оригиналай. Ҳозир ино аксия шудагай 250 сомон. Мана 250 сомон. Духтаро бовар кунен тенсилошам фасонай. Ана иша бобинен. Иш медонен ранги металликои 800 сма бовар кунен. Ина марҳамат. Ҳа ин худшам 800 сма будай. Оз 250 сомон шудагай. Се ранг бе материала хушру нишон тиён. Духтаро агар наворда хушуна деста бошен ку нависенша расмоша партоя барои одам бисёрай. Ана баъд анаи крепо. Крепои фасон. Инами крепо 700-800 сомон буд. Ҳозир бошад Дубай 500 сомон шудагай. Марамат рангош беҳад бисёрай. Крепои оригинали Дубай. Корои дастӣ рафтагай. Нархи беҳтарин. Инчунин нигоҳ кунед духтаро. Инамино ҳаминора гуфтия? Вай ира бинен духтаро чихо хушрувай 350 сомон шид 600-700 сомона борай ина бори Дубай якм сорт 350 сомон дар ҷои зара. Марамат бозори Корвон як бора ки дига такрор мекунам биёен. Бозори Корвон тарафи иқа хушруван духтаро ира бинен. Тарафи пажарка якм дарвоза бо шарф дора уш бо кирта дора духтаро якм дарвозаи пажарка биёен 111 магазини Зара. Плакатта ҳастай ба осонӣ пайдош мекунен. Ана киртаи модел пуштаги чанд смай? Хушрувай тиграк. Ина и ҳама 1000 чанд смай? 1200 буд 750 сомон шудагай. Марама духтарако омаданатонен нависен доставкатон кунан. Духтарако нигоҳ кунен шок бовар кунен. И хели нарх ягон ҷода нестай. Инами двойкара диден 400 сомон. Киртара фасониша диден 600 сомон кирта. Кирта 600 сомон. Анавай тройка будай бо 400 сомон материалш балхай духтарако бовар кунен бори 1300 смая дар 400 сомон дар Зара шумода пешниҳод шудагай. Марамад ин хеле киртоо ҳастай бренди Амиран ҳамаш киртоо 600 сомон. Ана ози 400 смара аввал нишон тем хоҳарҷон. Нигоҳ кунен ина миёям аксия шудаган 400 сомон. Бинен киртои фасон 400 сомон кадамаша мегирен 400 сомони. Биёен духтаро успет кунен яктаи детаяй барои ҳавай ин нархай. Ина 400 сомон. Ҳамаш бори Дубай. Бозори Корвон тарафи ва ира бинен. Ишам ҳамин нархе. Ишам 400 сомон духтаро фасониша бинен. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазин ряди магазинои шишагӣ ишам 400 сомон диден духтаро якта мегирен чанд сол мепӯшен бовар кунен ҳамаш моделҳои новинка ишам 400 сомон. Ина духтаро шок ина иш 350 сомон. Анам хе нархҳои дастрас дар кортон боша ҳатман магазини Зара биёен грандиозна аксия рафтастай аи бояти дига будай диден духтаро успет кунен. Ина бо ҳастая и тарафи 600 ана и тарафа нигоҳ куненда духтаро ҳамино ҳамаш киртои 1500 сма 1200 сма 800 900 сма ҳамаш 600 сомон шудагай. Анаи кирта бо киртаи Сабинаи Назри будай хушру бишадиден. Вай иқаи хушрувай ҳамаш кори дастӣ рафтагай. Я бурага мира нишон тен мана ҳамаш кори дастӣ рафтагай. Ина 600 сомон кардагай духтаро. Мана ишам фасон бовар кунен духтаро беҳтарин нархҳо кати пешниҳод шудагай. Успет кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазини Зара духтаро хеле аксия дига ягон ҷода нестай. Успет кунен тамом нашуда омада харидорӣ кунен. И модела бинен иша фасон ва иша бинен иша фасон. Ина барои туй кирта гирифтанӣ бошен бо нархи дастрас пеши Зара биёен духтаро. Ина боз як
акцияи грандиознаи дига дар ҷои зара. Духтаро нигоҳ кунен, инами бор даётон боша навор гирифта будем 900 сомон кам набуд. Акцияш дагай ҳозир 500 сомон бовар мекунен. Ира бинай хушругиша 500 сомон. Чанд модель дора бори Дубай. Ина ягон ҷо пушиданда беҳтарин вариантай. Ина 500 сомони биёен аз магазини Зара харидорӣ кунен. Духтарако бурд мекунен, махултон мешава. Марамат беҳад вариантои фасон. Баъдана хеле куртоҳо ҳастай. Ини платьёям акция дафтидагай. Ёшам 500 сомон пеш чанд сом будан? Ё 700 будан 500 шуд. Дубайская ё оригинал. Дубай оригинал якум сорт 700 сомон буд, 500 сомон шид. Ана баъдан духтарако яйзис нигоҳ кунен. 500 штеке. Инами тигр? И тигр даётон астай чанд сом буд духтаро? 800 буда? 500 сомон шидагай. Ана и тигрош боша 1200 сомони буд чанд сом шид? 700 сомон бори Дубай оригиналош. Марамат касседа дар корай. Иношам 700 сомон, балхшам ҳастай. Ана баъд нигоҳ кунен. Бори алманал бори 2200 сомон. Акцияда чанд сом шид? 1500. Бори алманалай ҳамаш кори дастӣ рафтагай 2200 сомон буда мебор. Ҳозир бошад 1500 шидагай. Магазини Зара дар бозори Корвонай тарафи Пажарка якум дарвоза. Риади магазинои шишагӣ 111 магазин. Марамат плакатш аст, ба осонӣ пайдошон мекунен. Духтаро на танҳо ино акция, балки бисёри навинкоша акция кардагиай. Мана бу куртои бархча бинен чӣ хушрувай. Биёен, бинен, аз наздик пушен, харидорӣ кунен. Духтаро интихоб хеле ва хеле зиёда. Иҷода 100 сомонӣ ҳам кардагай баъзе куртоша. Марамат биёен духтарако. Ира бинен духтаро чӣ тон ёфтум? Ҳами қадар модели фасони Дубай дар магазини Зара. Ина нигоҳ кунен дасти духтарак да шарфша, шарфшам сангчадорай духтаро. Хоҳен дар туй ай ҳама киртаи хушруа шумо дошта бошен. Магазини Зара биёен. Акция рафтестай буд. Духтаро нигоҳ кунен, сезонш омад, материалш янамуд фасонаи ҳеҷ намешава. Якта мегирен, ино ай мода намеран. Чанд сол мепӯшен. Марамат духтаро нархш медонен чанд сомонай? 800 сомона. Акцияти 800 сомон кардагай. Сангоша бинен, материалша бинен. Материалш балхи митискай ҳеҷ намешава. Бовар кунен, шушта мепӯшен. Ира бинен, блески материала бинен. И сангчора бинен духтаро. Бори вип гуфти гапо. Ва ина мучам бадае. Сумкои Hermes астайко, кати анами вайш мепӯшен аҷоибот. И қафасон. Иам ами нархай. Иам 800 сомон. И тройка, и шарф дора, кирта дора, болопуш дора. Духтаро Зарада бинависен ку дар равака шумо даставка мекуна. Ё ки биёен бозори Корвон тарафи Пажарка якум дарвоза 111 магазини Зара. Ира бинен ишаишда фасон, ишаишда фасон. Ай як дона мондагай, я расветка. Ҳамаш размерош ҳамаш будай, фақат расветкаш мондагай. Хулоса успед кунен духтарако. Духтаро ягон моделе мепурсен ки ҳар рӯз задам бупӯшӣ, баъд ягон ҷо рафтандаям камнигин бошад. Ина марҳамат беҳад модели фасонай хушругиша бинен. Охи чанд расветка дора. Ира бинен аҷоиб бори Дубай. Материалш бошад балхи митисай. Беҳад хушрӯай бренди Амир. Марамат касседа дар курай духтарако. ҷои Зарада анами новинка омадагай. Расветко беҳад зиёдай. Танадам хушрӯ меиста. Нархш чанд сомай? 850? Акция шуда будай. Пеш чанд сом буд? Сёшам бинен чӣ хушрӯай. 1300 сомон будай, 850 сомон шудагай. Духтарако шумо як боракак биён ира ай пеш биненда маҳқултон мешава. Хулоса 850 сомон. Размерош ҳаст. Бозори Корвон тарафи Пажарка якум дарвоза 111 магазин. Яди магазинои шишагӣ магазини Зара. Духтаро беҳад моделаки хушрӯай. Марамат бинависем бо кати худаш ҳам суҳбат шавед. Арами модели хушрӯай духтарако нигоҳ кунен. Ҳарӯзадаям фасонай. Ягон ҷо рафтандаям беҳтарин вариантай. ҳозир аз наздик нишон метим биненда духтарако. Беҳадам расветкои фасон дора. Материалш медонен че? Балхи митисай. Ира ҳарӯзадам роҳат карда мепӯшен, мешӯен. Ҳичи намешава. Бренди Амирай ай тамошобино. Марамат ина касседа дар корай духтаро биёен бренди Амирай. Мана марамат нигоҳ кунен. Ва ира светкоша бинен. Хичи хушрӯай.
материалш ко аҷоибот ина меруша на ич мешава шушта чанд сол мепушен духтаро гарантияш кати ҳамаш кори дастӣ рафтагай акция рафтеста бори 1500 сомона 1200 сомона дар магазини Zara 999 сомон шуда марамат бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза 111 магазин марамат биёен расветкоша бинен духтарако чӣ хушрӯ размерош чӣ хелай ай 50 та 62 размер ҳастай бовар мекунен духтаро чӣ хеле гуфтум ҳарӯзадаям фасонай ира светкора бинен охи ҳам ҳарӯзада фасонай ҳам ина ягон ҷо рафтандаем варианти беҳтаринай духтаро успед кунен тамом нашида омада харидорӣ кунен доставкаям дора рақамош ҳастай барои маълумоти бештар марамат муроҷиат кунен хушругиша бинен ина расветкаам беҳад зиёдай агар ҳамин модели боронака хариданӣ бошен ку пеши Zara биёен ина оригиналша айҷои Zara пайдо мекунен хушругиша блескша бинен сангоша бинен бо расветкоша намегенам қа расветкои фасон дора акция рафтестай 700-800 сомона борай акция рафтестай ҳозир 550 сомон шудагая ина марамат иша ишта фасона иша ишта фасон беҳтарин вариантҳо дар ҷои Zara духтаро марамат ма рақамоша мемонам инам хе модели боронак тамоми размероша бори дубая аз ҷои Zara ба осонӣ пайдо мекунен агар омада натунен ку духтаро занг занен худаш мебаратона леки омаданӣ бошен биёен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза и талхабаркша бинен чӣ хушрӯвай материалош балхи митискай оригинал аёх духтаро шушта мепушен ку и ҳич намеша хуби ҳами балхи митиска ҳами ай ки ҳам мулоимакай ҳам бархит баринай ҳам ҳичи намешава хулоса магазини Zara якм дарвозаи пажарка 111 магазин ина нигоҳ кунен Zara fashion навистагай ба осонӣ пайдош мекунен духтаро рақамош ҳастай вай духтаро нигоҳ кунен иқагли хушрӯ бархта тозагиша бинен блески бархта бинен чӣ хушрӯай марҳамат бори навинка дар магазини Zara омадагай духтарако касе ки бархтои Дубай нишонтиен гуфта буден ина моделҳои нав омадай успед кунен тамом нашида харидорӣ кунен ма рақамошонам мемонам ҳамино моделҳои 1700 сомата на 1700 сомонашан ҳозир акция кати 1500 сомон кардагай ина духтаро касседа дар корай ма рақамоша мемонам нависен доставкатон мекунан ё ки хитон биёен аз наздик бинен бозори Корвон тарафи пажарка якм дарвоза 111 магазин Zara fashion навистагай плакатчон астай ба осонӣ пайдошон мекунен хулоса духтаракои азиз аз пеш ма шумода нишонтим и санга бинен и хушругира бинен охи духтаро моделда гап нест моделаки беҳад фасонакай марамат биёен бинен харидорӣ кунен ва духтарако нигоҳ кунен чӣ бархати фасон омадай аҷоибот хушрӯи ҳозир ма айпеш нишонтон метиҳам хушруги блески бархта бинен сангчои бархта бинен навинка гили беҳад фасон дора марҳамат бори амирай бори бренд каседа дар корай магазини Zara биёен чанд сомаи размеро ҳаст духтаро барои туй беҳтарин вариант оснакша бинен бо чӣ хушрӯвай мана марама духтаро и гилаҳози ҳич ке надора хоҳен дар туй новинкаи 2026 пушен магазини Zara биёен ё ки нависен доставкатон куна бозори Корвон тарафи пажарка байни якум дуюм дарвоза ряди магазинҳои шишагӣ 111 магазин Zara навистагая ба осонӣ пайдош мекунен духтаро хулоса рақамош ҳаст нависенша